кабинети инфиродии довталаб сарчашмаи маълумоти боэътимод дар бораи натиҷаҳои иштироки ӯ дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аст. маълумот дар кабинети инфиродии довталаб ба таври марҳилавӣ гузошта мешавад. кабинети инфиродии довталаб дар давоми 3 рӯз пас аз ба қайдгирии ӯ фаъол мегардад. барои маротибаи аввал ворид шудан ба кабинети инфиродӣ ба довталаб рақами назоратӣ ва рамзи муваққатӣ лозим мешавад, ки онҳо дар варақаи ба қайдгирии ӯ ҷой дода шудаанд. фаромӯш насозед, ки рақами назоратӣ ва рамз бахусус ҳарфҳои калон ва хурд бояд дуруст дохил карда шавад. гузариш ба саҳифаи воридшавӣ ба кабинети инфиродӣ бевосита аз тариқи нишонии cabinet.ntc.tg ва ё сомонаи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон cw.ntc.tg дастрас аст. вобаста аз ҳар марҳилаи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ довталаб аз кабинети инфиродии худ метавонад чунин маълумотро ба даст орад: маълумоти шахсӣ бо фарогирии нусхаи электронии варақаи ба қайдгирӣ ва даъватнома. гурӯҳи ихтисосҳо аз рӯйхати комбинатсияҳои ихтисосҳои интихоб кардаи довталаб аз рӯи бартариашон, ки худи ӯ муқаррар кардааст. ҷадвали баргузории имтиҳонҳо. нусхаи варақаи ҷавобҳои довталаб аз қисми дахлдори имтиҳонҳо. натиҷаи аз имтиҳонҳо ба дастовардаи довталаб ва ҳолати роҳ ёфтан ё наёфтани ӯ ба озмуни тақсимот. натиҷаи озмуни тақсимоти довталаб аз рӯи комбинатсияҳои ихтисосҳои интихобкардааш. кабинети инфиродии довталаб воситаи асосии таъмини шаффофияти низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба ҳисоб меравад. довталабони азиз, барои огоҳ шудан аз натиҷаҳои фаъолиятатон дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аз кабинетҳои инфиродии худ пайваста истифода баред. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон. телефон 224 53 67 224 53 68.